Ассалому алайкум, акай Бобоҷон. Ина Volkswagen Polo 2019, газ, бензин. Газаш отметка кадагай да документо. 100% документош. Мошин қарор дорад дар Санкт Петербург. Нархаш 800 ҳазор мегем. Бо харидор боша, бо арзон мекунем. Мақсад, салонаш кожаный. Ягон дарди зиёдатӣ надора, аммо 100%. Хайта таи сояги дарахтои, чизои дарахтои. Ина салонаш. Мақсад, кожаный. Ина монитор. Ина қафо. Коврикои евро. Volkswagen Polo, гуфти гапо. Срочно фурӯхта мешавад, акай Бобоҷон.